дар шароити ҳукмфармоии гармии наздик ба 40 дараҷаи фасли тобистон, чанголуд шудани ҳаво дар Хуҷанд ва дигар ноҳияҳои вилояти Суғд мушкилии сокинонро бештар намудааст. Чунин вазъи ногувори ҳаво бештар он нафароне ки бемории диққи нафас доранд нигарон кардааст. Дар маркази обу ҳавошиносии вилояти Суғд ба Спутник Тоҷикистон шарҳ додаанд ки чунин вазъи ногувори табиӣ аз куҷо сарчашма гирифтааст ва он кай бартараф мешавад. Абдували Ҳомидов, сардори маркази обу ҳавошиносии вилояти Суғд гуфтааст, тиққи мушоҳидаҳои коршиносони умури обуҳавосанҷӣ, чангу гард аз ҳисоби вазиши шамол ба вуҷуд омадааст. Ин чангу ғубор танҳо дар қисмати шимолии кишвар ба вуҷуд омадааст ва дар қисмати ҷануб вазъият чунин нест. Ин ҳолати табиӣ аз ҳисоби дигар мамлакатҳо набуда, танҳо дар натиҷаи вазиши шамол аз тарафи шарқ ба вуҷуд омадааст, иброз намудааст Ҳомидов. Ҳарорати ҳаво дар шаҳри Хуҷанд аз 40-42 дараҷаи рӯзҳои гузашта ба 37-39 дараҷа поин шудааст. Ҳомидов таъкид намудааст ки зимни таҳқиқ маълум шудааст ки миқдори паҳншавии чангу гарди ҳавои атмосферӣ дар Хуҷанд то ба 0,13 метри мукааб расидааст ва ин вазъият баланд арзёбӣ карда мешавад. Масъулони маркази обу ҳавошиносии вилояти Суғд гуфтаанд ки эҳтимол ин вазъият то 21 июн давом меёбад. Қаблан Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҳушёрӣ дода буд ки то 24 июн дар Тоҷикистон ҳарорати ҳаво баланд мешавад. Дар ин бора Спутник Тоҷикистон иттилоъ медиҳад.